Ассалому алейкум бардаро, подписчикои YouTube канали Тоб Мушно ва Тоб Мушнои Оли. Агар ма каса созои хубаи бардаро ма садқа насиб бошад ба наваргирӣ омадагем як хонаи фурӯшӣ, хонаи нархи зур қатӣ, хона зури бад меҳнат кардагии бардаро. ҳозир ҳамин саршавиш навор карда шумо бардаро видеоро нагзонда бо диққат аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам тамошо кунед, харидоро боша. охир да ана гуфти гапо нархша ҳамаша мемонам бардаро. шумо бидрои занг занед савдо кунед, агар мақбултон шавад биёед харидорӣ кунед бардаро. обязательно якдонаи лайкҳоро бизанед, дастгириро бардаро фаромӯш накунед. бардаро масадқа як хонаи дидесем бардаро, ана хона дар ноҳияи рудакияи бардаро. мақсад чӣ бигум, ана тарафои Ленинский район мегӯям баъзеҳо, не ки Ленинский район да нест бардаро. Чӣ меганам ҷара Ленинград? Пост дасти чап мегарди, рост камтар гуфти гапо 3 километра. 3 километр уже раҳ меоям, хонаи ме бародаро мешавам. хулас нигоҳ кунед ҷа дарвозашай бардаро. ин иҷоша метонед ки ака ай пишт хонааю метонед, агар мисол иҷора чапа кунед ё ки мисол айму хати зарде ки дидесен ту ҳамин паласара полни замини ами акай. хулас ана мешавад ки иҷора ягон магазин кунед, ба кадом хотир магазин бардаро. иҷа лави раҳай як тарафои арчар мисол ай арчора усу мегирену бардаро метонед ки дайнаисо биё метонед ки даиси мақсад ягон магазин дукон барои савдои хитон кунед. вариантай лави раҳай ба ҳам хотир хона лави раҳ дар биё мегзарем дарини хонаро тамошо мекунем бардаро. подписчикои YouTube канали Тоб Мушно ма каса созен хубе ма ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтаринтон. ба дастгирии шумо бардаро миқдори чиптҳо гарени камуш монда ҳама каса медорем я дастгирии биқагӣ мекунем. насиб бошад дар шоҳидии хитон бозира хеле бадили пар ба дастгирии беҳтаринтон мегзонем. биё шогирд пеш биё бардаро чӣ хеле ки медонед нархи чипта ба ҳама даст аст 45 сомон. 10 та бигирен, якта аз ҳисоби канали мо ҳам туҳфа мешавад ва ногуфта намонад кадоме 10 донага чипта қати ҳами шоҳҷоизои мара бурд кунад. дар болош як айфони 17 Pro Max ба миқдори 10 та чипта боло бардаро фарқ надорад кадом шоҳҷоизаи мара бурд кард, меояд айма як 17 Pro Max бо болои як шоҳҷоизаи дигар. бисёри мардум мақсад мегӯянд ки ака ам ба ҷои мошин намеша ки пулша гирифта, мақсад пулша битен бардаро пулои мошино ҳамаш датори капотон бардаро меоен. хеле не ки ман аввалаш 100% гарантия метавонам ба дили пир гап мезанам ки ин мошиноро шумо намефурӯшем бардаро. мошини натури хеле мошина хитон медонед ки хеле мошини мусор намондам и дальши намемонам бардаро. дар бораи мошина як маълумотон метавонам бо диққат гӯш кунед. нархи чипта 45 сом, рақамҳои WhatsApp зери навордам ҳаста пеши мошино дар ҳамин 320 WhatsApp-и мо 556 320. ана пеш биё шогирд мошина бинам мара чо мекунам мошинча бито аглавни. хулас сечкачаи пеши бозор светиш смарак свет медонед ки смарак чӣ хел зурай бардаро. дискачои 210 кузов ае классо мешаванд бардаро, хитон медонед 210 кузов бардаро. лабаҳои антиблик, коробкаш объем мотор D автомат бардаро, фулай обогревсидени, охлаждени ҳама чӣ дора бардаро. биё агар ҳамин гуфтагим набоша пули амира ма двойной дату метавонам бардар. биё рафтем диюм шоҳҷоизамонро нишон метавонем. ини сиданчаи тай навес ворияй бардаро. хулас чашко кафидаги вариди хеле нест, мотор, коробка, хадаҳои ҳуҷҷати солона ҳама чиш кардаги тайёран ин мошино бардаро. фақат мошина дар номтон карда ҳисоби химо метем бардаро. шумо газ метен мегарден ки ба 45 сомон ту присавит крадной. сеюм шоҳҷоизаи мо чӣ мешавад бардаро? ваз 2107 солиш 2011 обши 32000 пробег дора ба худо қасам бардаро. и ягон ҷои ваш нест хеле 07 15000 20000 25000 нест. биё шербача клиенти хичаку хезорам доран тозира ки акай мошиноро ма да чаняча буфурӯш бардаро ё фурӯшӣ нестан. и барои шумо барои дастгирии беҳтаринтона дискои размери 16 хитон медонед ки торс ба камиш 5000 сомон ай бардаро. ваз 2107 2011 32000 обши пробег, родной краска, родной детал, солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардаги тайёрай бардаро. ба 45 сомон шумо присад кунед соҳиби нехели шоҳҷоизои биқагӣ мешавед. болои 120 конвертҳои пулиай. хулас бардаро ҳамин ҳақиқати сирри бозира ма дар шумо бугум. ҳамин миқдори чиптҳо гарени кам шид, шанси бурд зиёд мешавад. бугумтон ки бардаро ҳамин бисёреш ки ин састафи ки ман мемонам бардаро хитон медонед ба камиш мардум 5000 6000 ина и 3999 дона ҳиче уже камуш мондаги ровна обши бардаро 1400 чанд дона дига чипта мондаги дига дао қакуна хали як галавой мезани шербача дадреку капсула гум меша. и гарени кама шанси бурд зиёд доре. фурсата бардаро айдаст натен ки хеле фурсат фақат дар канали мо шумо ба дастгирии беҳтаринтон. ҳазор амал мегӯям барои дастгирии беҳтаринтон. рафтем ҳама каса даст тамошо мекунем. баъд ай навори мошинбозор меша лайкҳоро мезанем.
кадомеда чӣ намуди мошин маъқул обязательно дар комментария бинависед. насиб боша бозори оянда омада ба навор мегирем. бардаро расшотоша кадоме бигира ки мошинои мара кадомера бизана шоҳҷоизара мебарам ранги навоша чӣ хел ки хона ба хона тақсим мекардем иёша мебарам хона ба хона насиб боша ба дастгирии шумо мебарем тақсим мекунем. ҳаматон даомад бурдборӣ хонем рӯзи финал ҳамата интизорум бардаро. Хулас ана саршави хона дар раквинасаи об бардаро ҳамамо ремонто паталоко фасадош ҳамаш шурӯъ ремонт кардагиай бардаро озир дар шиша бо ҳамаша ма худам мефаҳмону бардаро. Хулас бардаро нигоҳ кунед хона якам хона уже қариб як хела хона уже ма чанд бор рӯзи ҳамаша дромадам пешаи наворгирӣ бардаро барои шуморо як хабар гуфтам проверка кардам барои гуфти гапо барои чақчақҳо ки уже рағгу мезанӣ. Хулас об пастаини якам бобоҷӣ кубия об шамонем об пастаини ми сами главни хона зур боша ми об дошта боша биё ис шама дар шахша мефаҳмонум. Хулас хонаро зур ремонт кардагиам бардаро аки яко ба пул ниёз дорам меган мефурӯшем рафтем ина ӯзи аҷа сар мекунем. Мақсад нигоҳ кунем бардаро ин инҷа лесницаи дуюм этаж меша ини сиқатиам хона меша чанд вихи дора хонаро зур сохтагиам ҳар як дарини хонада бардаро мақсад ҳамом нами хеле чизо мондагиам бардаро ҳар як хона се этажа яка подвалам хона бача зур дак подвалша монадде. Хулас бардаро ин инҷа лесницаоша дидесем бардаро ин инҷа дам мисол ягон та хеле чӣ мекунем чӣ мегам ягон проекти навқати агар хоҳем соҳиби хона карда метагар мақсад чӣ мегам инҷа решотка мегирам хоҳем мекунем зур меша. нигоҳ кунем бардаро ин як хонашай бардаро инеш дуюм хонашай мақсад ман сара поли хона кардагиам бардаро ина бу далиша мерем тамошо мекунем. ина иснам вихи дора бардаро аисине ки оз инҷа як вихи дора ду вихи доз бо далиша нишон метем якм этажа иноз бардаро хона обши се этаж шидестай ин инҷа як хонаи дига бардаро таъмир кардагиам шпаклёвкаша задагиам хе истодагиам як хона инҷа шая бардаро бо як хонаи дига ане ҷошай бардаро ӯ чизошон овардаги мондагиам баъд исуш туалет вана меша хаки светоша гирон кардаги нестем бардаро светош киштаги ха бу далиша мерем тамошо мекунем. стимби девола дидесен чӣ ғавсии хушрӯ кардагиам бардаро бо далиш рафтем баъд наи тарафаш бобоҷи бахша тарафисе ин тарафша диден ранги чӣ меган ҷара тапчан кардагиам тобистонда болоша бинед чӣ хушрӯ кардагиам мошин гуфтестам бардаро хонара дизайни беҳтарин қати кардагиам ҳар як ҷои углизда мақсад хе раквина ово қати мондагиа об пастани бучка мучкаоз далиша ҳамаша мефаҳмонем бардаро насиб боша хонаи дигаша ин инҷаш набояд тапчан дига телевизор бардаро чизи чорае ки дидесен ҳамаш дардарун шай. хулас ин хонаи бо дуюм сеюм шоҷа як галахона шид уже бовар кунем бардаро марамадина иш як хонаи дигаша бисёри хонаош ремонти замонави қати кардаги тайёр ҳама даро чадаги тайёра и вихет қатиам меша ута биёй бардаро бо ҳамешаги и вихет қатиам биёй. хулас вариантҳошон бисёрай бардаро хонара зур сохтагиам. инҷаш дабо ана пастани водопровод ҳаста баъдо бучкое ки ана ятона яка дутона задагия бардаро инҷа боғчашай бардаро нахеле кладовкаам дора ина ҷои анҷомхонам дора бардаро мақсад кладовка чизо дора инаи ҷои кухнишай бардаро инаи ҷои кухнишай мақсад бардаро чизе ки дидесен ҳамаш дар дохили ҳамин хона дар дохили ҳамин нархай иниш бо вана ҳамон бардаро ҳар як ҷошда мақсад вана ҳамон туалет аделне бардаро ине ҷои ҳезумхонаш дай бардаро хай чакдом дай бардаро иҷа ҳавлишай хай ҷаша муҷадхона кардагиам зур сохтагиам проекти хона гарени зури бад бардаро хулас нархи хона нархи дастрасай бардаро хулас бардаро масадка харидоро боша рақамҳои акара қати нархномаш зери наворда мемону занг бизанед алоқа дабурен хай ака бисёри мо бисёри вақт медонед шумо ки мо мошин реклама мекунем хона реклама намекунем
این مقصد خونه یا که قدردانای باردارو خیلی ما یک خویش کرد دیگه سخن گفت دیگه خونهش کسیم اومدیم برنامه کردیم پیشکش ما کردیم باردارو مصدق خریدارو باشین مقصد بینین بیاین سودا کنین اینوی کانال ما حتما مراجعه کنین اگر ما خوب کورسی کردگی خدا خواهد یک نرخی دسته سودا میکنین برکت میکنین میرین باردارو آبشی 300 چند کوادرات اکا 344 کوادرات خونه پولنی همش باردارو مقداری زمین باردارو 4 سوتیق و نگاه کنید چه با کلا کار کردگیم باردارو زور ساختگیم پروژه خونه درم بدرم همون توالت همشو عجایب دیبات ساختگی خلاص نرخش باشه باردارو 999,000 سومون ای باردارو 999,000 سومون باردارو باز معامله میشه رقمای اکا زری نورده زنگ زنین علاقه دارم برای این باردارو وریانتی علیش نیست یگان چی بتام میشه ماشین بچه میشه مقصد ماشین داشته باشه باردارو وریانتی علیش فقط با ماشین یگان میس گفت دیگه پون خیلی چقدر میشه وریانتو را خیختون زنگ زنین رقمای اکا زری نورده زنگ زنین علاقه دارین لایک و دستگیرای باردارو ابیزتیلا فراموش نکنین همتون اومد باردارو رفتیم